соли 2021 соли футболи оммавӣ дар тамоми шаҳраку ҷамоатҳо ва деҳаҳои дурдасти мамлакат эълон гардида мусобиқаи деҳа ба деҳа дар сатҳу сифати боз ҳам баландтар роҳандозӣ карда мешавад. Дар ҳамин раванд дӯстдорони футбол дар дараи алмосии шаҳри Ҳисор яке аз аввалинҳо шуда дар соли ҷорӣ мусобиқаи мазкурро ба роҳ монданд, ки дар он 24 тим дар як майдон ба ҳам оварда шудаанд. табиати зебову дилфиреб, боду ҳавои софу мусоид, рӯзҳои офтобии фасли зимистон, канори руди шӯху пурҷӯш ва дар ин миён боз ба варзиш машғул шудан тӯҳфаи хубе барои саломатии инсон дигар чизе шуда наметавонад, ки аз ин неъматҳо бояд ҳар фард самаранок истифода барад. Бо мақсади оммавияти футбол ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар ҷамоату деҳаҳои дурдаст, мусобиқаи деҳа ба деҳа барои дарёфти ҷоми дараи алмосӣ ҷараён дорад. Чорабинии мазкур дар майдони Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда шудааст. Дар ин макони зебову дилнишин давоми наздик ба як моҳ аст, ки мардуми заҳматкаши дараи алмосӣ ҷашн доранд. Ҷашни воқеии футбол, ки ҳамарӯза онро бо садои курнаи сурнай ва рақсу суруд истиқбол мегиранд. Чунин муносибат ба футбол аз муҳаббати беандоза нисбати ин намуди варзиш дарак медиҳад, ки бо дидани ин манзара ба қосиди сулҳ будани варзиш эътимоди қавӣ пайдо мекунӣ. ҳамарӯза баъд аз соатҳои корӣ дар ин майдон дастаҳои футболи ҷамоату деҳаҳои дурдасти минтақа ба ҳам меоянд ва бозии футбол анҷом медиҳанд. 24 тими футбол даъвои дарёфти ҷоми мусобиқаро карданд, аммо танҳо беҳтаринҳо ба марҳилаи навбатиро хат пайдо карданд. давоми як моҳ аст, ки дар Академияи футболи тоҷик дар дараи алмосӣ мусобиқаи деҳа ба деҳа рафта истода дар мобайни 24 команда. ҳадаф аз қарор кардани мусобиқа ин ҷамъ овардани ҷавонон ба рӯ ба варзиш аст. рақобатҳои гурӯҳӣ низ ба анҷом расид. Дастаҳои зиёд кӯшиш карданд, ки аз гурӯҳи худ берун шаванд ва ин кор ба он тимҳое муяссар шуд, ки ҳайаташонро аз ҳисоби бозингарони болаёқат қавӣ сохтанду барои ин мусобиқа омодагии хуб диданд. бо назардошти зиёд будани ҳавасмандон дар оянда аз миёни 24 тими футбол 12 дастаи беҳтаринро интихоб карда як мусобиқаи минтақавӣ бо номи Лигаи Алмосӣ таъсис доданиянд, ки ин иқдом дар миёни ҷамоатҳо таҷрибаи нахустин аст. мо гуфтанӣ ҳастем, ки ҳар рӯз дар ҳамин Академияи футболи Федератсияи Тоҷик мухлисон ай деҳаҳои дуру наздик омада таби худро болида мегардонанд. зиёда аз 1,5-2 ҳазор нафар ҳар рӯз дар ҳамиҷа мухлисон ташриф оварда ба хушу хурсандӣ бо як тартиботи ҷамъиятия мисол вайрон накарда, халал нарасонда, тибқи ҳамин қонунҳо мисол ҳамашон мухлисӣ карда истодаанд. баъд аз анҷоми бозиҳои гурӯҳӣ ҳамакнун беҳтарин дастаҳо дар даври ҳаштягниҳоии ҷоми Алмосӣ, ки бахшида шудааст ба 30-солагии истиқлолияти давлатии муборизаро идома медиҳанд. ҷадвали бозиҳои даври мазкурро ба таври зайл манзури шумо хоҳем кард. мусобиқаи деҳа ба деҳа дар дараи Алмосӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ то рӯзҳои охири моҳи ҷорӣ идома мекунад. мақсад аз ташкили мусобиқаи мазкур ин таъмини фароғати бошандагони ин минтақа ва ба варзиш ҷалб сохтани онҳо маънидод карда мешавад. ҳамзамон дар дараи Алмосӣ беҳтарин майдонҳои футбол бунёд карда шуданд, ки аз чунин шароити мусоиди мавҷуда бояд самаранок ва пайваста истифода бурд.